салом дӯстон, дар чемпионати Аврупо бозиҳои навбатии даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ доир шуданд. Мо чун тартиб дар бораи бозиҳои рӯз бароятон маълумот медиҳем. Бозии аввали рӯз дар гурӯҳи Е мунтахабҳои Украина ва Словакияро ба ҳам овард. Ин бозиро низ словакҳо ба мисоли рақобати нахуст муқобили Белгия хуб шурӯъ карданд ва боз ҳамон шранси ба ҳамагоншинос голи аввалини бозӣ ва муҳими тимашро ба сама расонид. Рафти рақобат Словакия ва Украина то танаффус нишон медод, ки украиниҳо ба зудӣ ҷоми Аврупоро тарк мекунанд, зеро ҳарчанд талошҳо буданд, вале худи гол набуд. Баъди танаффус бошад, бозии украиниҳо ранги дигар гирифт ва онҳо якбора даст ба кор шуданд. Нахуст ҳисобро тавонистанд баробар кунанд ва сипас боз голи дигар ҳам заданд. Словакия, ки худи белгиявиёро боз дошта, тавонист зидди украиниҳои хунсард ҳеҷ коре аз дасташ наомад. Дар бораи гол агар бигӯем, аввал Шапаренко ҳисобро баробар карду, сипас Яремчук натиҷаи сехоларо барои тимаш таъмин кард. Баъди пирӯзии ниҳоят муҳими украиниҳо билохира дар ин гурӯҳ се даста бо се холӣ ҳастанд. Рақобати дигари рӯз бошад, миёни мунтахабҳои Австрия ва Полша сурат гирифт. Барои мунтахаби Полша ҳам ин бозӣ арзиши ниҳоят бузург дошт, зеро баъди бохт дар даври аввал барояшон пирӯзӣ ниҳоят муҳим буд. Ҳарчанд ки ин даста бе Левандовски аз фурсатҳои аввал ба нияти голзанӣ рафт, вале ҳисобро австриягиҳо кушоданд. Траунер дар дақиқаи нуҳум тимашро ба пеш баровард ва ин боз фишори иловагӣ сари полшагиҳо овард. Билохира пас аз талошҳои тӯлонӣ дастаи Михаил Пробирж ҳам ҳисобро баробар карда тавонист. Кшиштоф Пионтек ба задани гол даст ёфт ва то ҷои ба мунтахаби Полша умеди бузурги камбеккунӣ бахшид. Вақти ҳисоби мусовӣ, Левандовски ҳам ба майдон омад ва бояд ки корҳои ҳуҷумии тимашро ба хубӣ пеш мебурд, вале ба Роберт ҳоло туп нарасида буд, ки австриягиҳо як голи дигар заданд. Баъди ҳисоби 2-1 бозингарони Полша тамоман худро гум карданду голи севуми Австрия дар иҷрои Арнаутович аз пеналти бошад ба пуррагӣ ба натиҷаи ин бозӣ нуқта гузошт. Полша ҳам худ аввалин дастае гард, ки бо ЕВРО 2024 ба барвақтӣ хайрхуш кард. Дар гурӯҳи F даври аввал бечуну чаро гузашт. Туркҳо муқобилияти гурҷиҳои матинро шикаста тавонистанд ва португалиҳо бар чехҳо ғалабаи азму иродаи қавӣ ба даст оварданд. Ҳоло ду дӯстдори асосии ин чаҳоргона дар як бархурди сарбасар вомехӯранд то бифаҳманд, ки сазовортар дар хати аввали гурӯҳи F будан аст. Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозии муҳимтарини рӯзи 21 июн бошад, ду гиганти аврупоиро ба ҳам овард. Инҳо ҳам дастои мунтахаби Фаронса ва Нидерланд буданд, ки дар бозии аввалашон ба пирӯзӣ расиданд, вале дар бозӣ зидди ҳамдигар аз якдигар тарс доштанд ё ин ки бо сабаби дигар бемаънитарин бозиро нишон доданд. Футболи прагматикии аврупоӣ агар ҳамин бошад, дигар ҳама саҳарии барвақт ба тамошокунии Копа Америка мегузаранд. Аслан ин бозӣ миёни ду фаворити гурӯҳи D ба дараҷаи дилгиркунанда буд, ки мардум то ҳол ҳам шикоят аз рафти он баҳс намекунанд. Дар ин бозӣ албатта ки мо шоҳиди ягон гол нашудем ва мумкин ин мусовӣ бемаънӣ махсус аз рӯи нақшаҳои ин фаворитон буд. ҳарчи ки набошад, маҳз ҳамин мусовӣ боиси рафтани барвақтии Левандовски аз Евро гардид. Килиан Мбаппе бошад, бо бинии шикастагӣ ва маскаи тайёр тамоми бозиро аз канори майдон тамошо карду, ба хаёлам худ аз рафти он зиқ шуда буд. Фаронсавиҳо албатта бо 15 зарбаи хеш ҷониби дарвозаи Вербюген аз рӯи омор назар ба норингижпӯшон зарбаи бештар заданд, вале чӣ фоида аз ин ки аз 15 зарбаам ягон гол нашуду, 8 зарбаи ҳарифонам ҳамааш беҳуда буд. Нидерланд албатта баъди ин мусовии бегол дар садри ҷадвал боқӣ монд ва метавонад марҳилаи гурӯҳиро бо ишғоли зинаи аввал ҷамъбаст кунад. Вале фаронсавиҳо албатта чун яке аз дастаҳои фаворит баъди пирӯзӣ дар Евро худ медонад, ки дар идома бояд чӣ кор кунанд. Гап дар бораи Нидерланд рафт, пас биёед суханҳоро атрофи бозингарони ин мунтахаб дароз кунем. Дақиқтараш ин маврид дар бораи Мемфис ДЕПАЙ мегӯем, ки айни ҳол бозингари озод аст, вале ба зудӣ метавонад дастаи дигар пайдо кунад. Аллакай хабарҳо баромаданд, ки бошгоҳи Милан мехоҳад ДЕПАЙро бепул шомили ҳайати хеш намояд. Милан, ки бо Оливье Жиру хайрухуш кард ва ин мардакро ба он сӯи уқёнус гусел мекунад, акнун дар нияти овардани як ҳамлавари дигар аст. Ба гуфти миланиҳо, Мемфис варианти аз ҷиҳати иқтисодӣ қулай дониста шуда, ӯро
ӯро метавонанд ин тобистон аллакай ба Милан биёранд. Мемфис мавсимро бо Атлетико ҷамъбаст кард ва ҷонибҳо бо розигии тарафайн шартномаи 3 соларо баъди 1.5 сол қатъ карданд. Ба Атлетико ба назарам ҳамловари Жирона Артем Довбик меравад, вале ба Милан ҳам бояд ки ягон кас равад. Ин нафари мерафтагӣ ҳам аз рӯи овозаву дарвозаҳо ДЕПАЙ аз кишвари лолагӣ аст. ДЕПАЙ 30 сола буда аз рӯи фарзияи сомонаи трансфермаркет 10 миллион евро нарх дорад. мавсими қаблӣ дар сафи Атлетико 31 бозӣ дошт, 9 гол зад ва 2 ассист иҷро намуд. Ин омор ба хаёлам барои Симеоне камӣ карду ДЕПАЙ чӣ тавре медонем аз Атлетико канор рафт. Акнун бо вуҷуди он ки Милан дар сарҷамъ кардани собиқадорон хун надорад, мо ин бозингари дар пушт шердорро дар серия А метавонем бубинем. дар кишвари боронӣ бошад, фурсатҳои ахир диққатҳо ҷониби бозингарони Пелас зиёд аст. баромади муваффақи мавсимии Кристал Пелас боис шуд ки Гарит Саутгейт ҳам чанд бозингари ин тимро ба Евро бурд. яке аз бозингарони қобили таваҷҷӯҳ аз сафи ин тими лондонӣ Майкл Олисе буд ки ин тобистон бояд аниқ ягон ҷои дигар равад. нисбати ӯ албатта ки Челси фаъолона таваҷҷӯҳ дошта буд. ин навбат бошад, Фабрицио Романо менависад ки Челси қарор кардааст ки дигар барои харидории Майкл Олисе мубориза набарад, вале новобаста аз ин ду тими дигар Бавария ва Ньюкасл гуфтушунидҳоро дар ин самт идома медиҳанд. ҳамзамон Манчестер Юнайтед низ хостори имзо кардани шартнома бо ин бозингар аст, вале бисёртар аз ҳама дар бораи майли харидории мюнхениҳо гапҳо зиёданд. худи Романо боз мегӯяд ки Бавария аллакай дар мавриди ин трансфер ба мувофиқа расидааст. Олисе бошад, ин мавсим дар давоми 21 бозӣ 10 гол заду 6 ассист анҷом дод ва бояд ишора кард ки омурҳои пешини ӯ ҳам бад набуданд. ин маънои онро дорад ки Олисе чун бозингари барқарор ва таҷрибадори футболи Англия ба дарди мюнхениҳо дармон шуда метавонад. дар омади гап, худи мураббии нави Бавария Винсан Компания мехоҳад бозингари аз чемпионати барояш шинос ба дастаи наваш бештар биёянд. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.